ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рахш ТЧК. дӯстони азиз, дар имрӯза навор квартираҳои фурӯшӣ ва заминҳо ва хонаҳои фурӯшӣ дорем. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки дӯстон шумо дар айгиҷо хона дар кора, мо кӯшиш мекунем ки ёфта ба шумо пешниҳод кунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки квартира ёки мошин чизи фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед, дар WhatsApp ва дар имо моро ягон пешкаши харидро мекунем. дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. навори моро падлиса кунед, мо бошад видеоро сар мекунем. рафтем. якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсӣ, дар пеши Корвон, дар пушти дарвозаи 10-уми Корвон. дӯстони азиз, дукомнатага квартира дар дуюм этаж қарор дорад, 45 квадратни метр. хона ремонт кардагӣ ҳаст дӯстони азиз, евра ремонт дорад, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. беҳтарин свет об пасияни ҳаст дӯстон. нархи квартира 160 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 59 000 рубл мешавад. кадом метавон агар ҳамҷа квартира дар акӯ шуд дӯстон, хонага марҳамат номери яка дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен, мумкин хай бо арзон некардагист. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ховарон ва Стошни Халмат, 4 квартал. дӯстони азиз, дар 4 сотих замин 3 дар хона дорад. хона об свет аст, гирди хона маҳкама 12 зодаги дӯстон, чойлоб, калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтои мевадиҳанда ҳар гуна дорад. дӯстон, хона ҳамаи шартош барои зиндагӣ кардан мешавад. дӯстон, нархи ҳамин хона 175 000 сомона бо курси имза гирем 1 миллион 158 000 рубл мешавад. хона бо арзон кардан мешавад, срочно фурӯхтан дар кор. дӯстон, 175 000 бо арзони хуб мекунанд, муомилаи хуб дорад. кадом метавонед агар харидани рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ёки нависед. WhatsApp ҳамаш кор мекунад. марҳамат, маълумоти пурра айхчон гирен, мо наворонро давом медиҳем. агар шумо дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки мошин доред, мехоҳед реклама кунед, дар мо рӯй кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Кулписта. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот рӯй кардагианд. дар 6 сотих замин 4 дар хона дорад, об, свет, ремонти нав кардагӣ. хона ҳамаи шароитоша дорад. дӯстони азиз, мебел, кухни, ошхона, ҳаммом, 70 ҳар гуна дарахтои навниҳол шинондагӣ, гарнитур, спални ҳамаш ҳаст, кресла ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, термикс ҳамаш 100%. нархи хона 250 000 сомона бо курси имза гирем 1 миллион 655 000 рубл мешавад. хона бо арзон кардан мешавад. дӯстон, муомилаи хуб дорад. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо, рақамҳои расид Тоҷикистон. кадом метавонед агар харидани бошед, марҳамат метавонед маълумот бештара айхчон гирем, мо навроно давом медиҳем. мегзарем ба 4 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Медгарадок, дар 8 сотих замин 5 дар хона дорад. хона об, свет ҳамаш аст, ремонт мешавад барои зиндагӣ кардан. дӯстон, хона дар қараби мактаби 14 гуфтагӣ. дигар маълумот агар дар кор боша гуфтагӣ занг зана метиҳем. ҳар гуна дарахтои мевадиҳанда, ангур, ошхона, ҳаммом, баня ҳамаш аст. дӯстон, нархи хона 170 000 сомона бо курси имза гирем 1 миллион 125 000 рубл мешавад. хона хай бо мумкин муомила мекардагианд. дӯстони азиз, рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо. агар шумо ҳамҷа хона дар кор бошад, метавонед дигар маълумотша гирен. марҳамат, мо наворонро давом медиҳем. бо мегзарем ба 5 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар 15 сотих замин 7 дар хона дорад. хона об, свет ҳаст, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил, ошхонаи берунӣ дарунӣ. дӯстони азиз, ҳамаи шароитош ҳаст.
нархи ҳамин хона 165 000 сомон бо курси имзо гирем 1 миллион 92 000 рубл мешавад. хона арзон мешавад, фақат хонахар биён савдо дар пеши хона гуфтага ай пеш муомилаи хуб дорад гуфтага. марҳамат дӯстон, ай файзобод хона дар коша рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занен, ягон маълумотша богирен ёки рафта ай пеш бинен. мо наварона давом медиҳем. бо мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ 8 километр дур аз пойтахт. як хонага квартира дӯстони азиз дар 4 этаж қарор дорад. 35 квадратни метр. хона ремонт дорад, об, свет, постель аст. дар наздики квартира садик, магазин, мактаб дӯстони азиз, масҷид ҳамаш аст. хона бо ҳамаи шароитош, ҳоҷатхона, ҳамон, баня, балкон ҳамаш аст. нархи квартира 165 000 сомон бо курси имзо гирем 1 миллион 92 000 рубл мешавад. агар кадоми шумо дар кор бошад дӯстон, рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем. бо мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бардорон азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Рӯдакӣ дар 6 сотиқ замини холи дӯстони азиз, гирдуш маҳкама барои хона кардан тайёр аст дӯстон. нархи ҳамин замин 145 000 сомон бо курси имзо гирем 960 000 рубл мешавад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон, барои маълумоти бештар метавонед занг занед. дар 6 сотиқ замин 145 000 сомон бо муомила дорад, арзони хуб мекунанд. марҳамат метавонед занг занед. дар канали мо обуна шавед дӯстони азиз ва якта лайк гузорен. мо ҳар рӯз якта видеои нав мепартоем. бо далчи тамошо кунед навори моро. мегзарем дӯстон ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар шаҳри Қурғунтепа дар 10 сотиқ замин 3 дар хона дорад дӯстон. тайёра хона барои зиндагӣ кардан мешавад дӯстон. хона ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ҳамаш аст. ягон камбудӣ надорад хона. нархи ҳамин хона 130 000 сомон бо курси имзо гирем 860 000 рубл мешавад. хона срочно фурӯхта мешавад, бо муомилаи хуб дорад, арзон кардан мешавад дӯстон. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо. агар шумо хонахар бошед дар шаҳри Бохтар метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен. 130 000 сомон бо арзон мекунад. марҳамат. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар Султони Кабир дӯстон. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. доми 6 этажа, дарунаш 36 квадратни метр. хона ремонти замонавӣ, ремонт конкрет накардагӣ, об, свет, постель дорад дӯстони азиз, беҳтарин ошхона, ҳаммом, балкон. хона беҳтарина дарун ба даруна ремонтш соза гуфтага, ванна ҷудо кардагӣ, кухни дар балкон сохтагӣ дорад, система отопление дорад. дар пеш бозори Султони Кабир гуфтум чихел дӯстон. нархи ҳамин квартира 310 000 сомон бо курси имзо гирем 2 миллион 52 000 рубл мешавад. квартира бо муомила дорад, арзони хуб кардан мешавад. кадом метавон квартира хар бошед ҳамҷа метавонед ай пеш бинед, бо маслиҳат гирем дӯстон. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед ки маълумоти пурраша худтон гирем. мо наварона давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Рӯдакӣ дар Мирзочул. ҳамин хел маълумот дар 6 сотиқ замини холи гирдуш маҳкам дӯстон. дар 6 сотиқ 165 000 сомон нархуш бо курси имзо гирем 1 миллион 52 000 рубл мешавад. замин бо камта мумкин арзон мекарда истанд дӯстон. агар ай ҳамҷа шумо дар кор бошад марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирем. ина дар сурат бинед дӯстони азиз, замина ба гирдуш маҳкама. ин буд ҳамин видеои навори имрӯзаи мо дӯстон. агар шумо хонаи фурӯшӣ ки замин ё квартира дорен, дар мо роё кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. то видеои оянда.